казино дар Амрико. Ду шофёри даставка як ашёи оҳании калона ба дари қафои казино ворид мекунанд. Баъданаш ҳамин гуна фирор мекунанд аз дохили бино ки гӯё ин ягон маводи тарканда боша. баъди чи охранник ба назди ашё омада мушоҳида мекунад як номара. ин маводи тарканда ҳаракат накунен ура расиданда ё ин ки ҳаракат накунен ки хомӯшш кунен. вақте ки мутахассисо оиди маводи тарканда вориди бино мешаванд ҳеҷ чиз намефаҳманд. ин ба дигар маводҳои тарканда монанд набуд. баъд як чанд қап пас мавод метаркад. ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи бераҳмтарин ғорат дар таърих. лайк монданро фаромӯш накунен. давом метиҳем барномаро. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чикор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтона зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъия дӯсто муроҷиат кунед. яъне имрӯз гап мезанем дар бораи ғорат тавассути моддаи тарканда дар казинои Харвис. ҳодиса оғоз мешавад дар як шаҳраки Стейтленд дар штати Невада. касе ки аллакай медонад дар Амрико ба мисли чунин ҷойҳое ки казино дораву ҳамин хеле қиморҳо зиёд ҳастанд и Лас-Вегас ай. аввуҷуд доштани ин ҷо дар оне буд ки шахсҳо аз Лейк-Тахаи Калифорния мехостанд бозӣ кунанд дар казиноҳо, лекин Лас-Вегас рафтан намехостанд. аз ҳамин хотир шаҳр ном дорад Стейтленд, ба хотири оне ки дар сарҳади штати Невадаву Калифорния қарор дорад. ва дар ин шаҳрак 4 казино ай ки дар рӯи экран шумо номоша мебинед. асосииш ки мо дар бораш гап мезанем и Харвис ай. асосгузори ин казино як мард бо номи Харви Гросс. акнун фаҳмидем ки барои чӣ казино Харвис ном дорад. асосгузори казиноҳо шахсое ҳастанд ки бо қимор сару кор доранд. Харви чунин шахс набуд. ин як қассоб буд. оҳиста оҳиста ҳамин қадар маблағи ҷамъ мекунад ки казино бисозад. соли 1944 ин як казинои хурдакак бо як ҳуҷра бо 3 игравои автомат ва 2 миз барои бозии блэкҷек. кори ин казино хуб меравад ки оҳиста оҳиста аз ҳама бо барортарин казино дар райони Лейк-Таха мешавад. аз чӣ хотир? аз хотири оне ки дар он вақт ягона казино дар ин район буд, лекин солҳои 50 дигарош пайдо мешавад. дар ин ҳолат Харви чӣ кор мекунад? биноро тағйир медиҳад. каме тағйир не, хуб тағйир медиҳад. бинои 11 ошиёнаҳа месозад бо 197 ҳуҷра ва бо казинои хеле ҳам калон. кори қиморхонаву меҳмонхона хеле ҳам хуб меравад то соати 5:36 26 августи соли 1980. чӣ гуна ки шумо медонед, мо як чанд муддат шид оғоз кардагем ҳамкориро бо ширкати Осмони Соф ки ино доранд билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас ва ҳамчун агар аз номи канали Муҳаммад Шарипов муроҷиат кунед бо скидка мекунанд ва ба ғайр аз ин ҳамчун шумо метавонед ки сарҳад бигзарем бо ин ширкат. тезтар, осонтар ва бехатар, чунки ба воситаи самолёт мегзаронанд. Время летит, самолёт улетит. марҳамат, муроҷиат кунед. ширкати Осмони Соф, яъне ки дар ҳамин вақт соати чӣ гунае ки медонем 5:36 субҳ д курьер як таҷҳизоти оҳании хеле ҳам калона бо намуди компютери IBM вориди бино мекунанд. вақте ки таҷҳизотро вориди бино мекунанд мегрезанд ва чӣ гунае ки шумо дар аввал медонед дар инҷа нома буд ва дар нома навишта шудагӣ буд ҳамун гапҳое ки агар ки иҷро мекарданд таҷҳизот наметаркид. ба ғайр аз оне ки ҳаракат накунен ура хомӯш кардан, навишта шудагӣ буд ки наҷумонен шаб ва ягон тараф хам росташ накунен, чунки маводҳое ки дохили уанд ҳамин гуна ҷойгир кардагианд ки каме тағйирот, чӣ гуна тағйироте ки набоша дар ӯ ворид шид сабаб мешавад ки ӯ битарка. ҳамчунин дар об ғарқ кардан ва ях кардан ҳам сабаб мешавад ки ӯ битарка. ва ҳамчунин гуфта мешавад ки маводи таркандара кушода ва хомӯш карда намешавад ҳамин гунае ки таркиш ба вуҷуд ная ва ҳатто шахсе ки ӯро сохтагия наметавона ин кора карда. танҳо мувофиқи махсус дастурамал онро мешавад ки ба ягон ҷои безарар барӣ ва дар ҳамуҷа имконаш буди ки бикафа. хоб аллакай ҷои аз ҳамада муҳимаш расид. ҳамада маълумае ки ғорат кардан мехоҳанд ва барномаи мо ҳам номаш ҳамин гуна ай. акнун бояд ки дар ин нома боша талаботи ғоратгаро.
бале ин як рӯйхат буд. Мо талаб дорем $3 миллион бо пулҳои $100. ин пулҳо бояд ки нишона кардагӣ набошанд, таҷҳизоти дарёфткунанда надошта бошанд ва ба тарзи химиёвӣ шуста нашуда бошанд. агар мо муайян кунем ягон чизи шубҳанок, дигар дастурамал додана барои ҷои бехайф бурдани маводи тарканда ба шумо наметиҳем. полиси Стейтланд ба чунин кор омода набуд, бале ки ӯҳо вомехӯрданд маводҳои таркандара аз ягон бузингаре ки хеле ҳам асабӣ шидаи дар ҳолати бурд накардан маводҳои таркандаи хурдакаки дар ҳоҷатхонаву дигар ҷойҳо ва метавонистанд ӯро ба осонӣ хомӯш кунанд. лекин ин не ва мо маҷбур мешаванд ки занг зананд ФБР. вақте ки ФБР ҳангоми мутахассисоне ки бояд маводи таркандаро бекор кунанд ҳозир мешаванд дар ҷои ҳодиса, ӯ дарёфт мекунанд дар нома ҳамчунин дастурамала барои расонидани маблағи талабкардаи ғоратгаро. ба хотири оне ки маводи тарканда он гунае набуд ки ӯҳо дидагӣ буданд, дар ҳаётшон чунин модара дидагӣ набуданд, ҳаракат мекунанд ки рисковат накунанд ва нақшаи нав мекашанд. чӣ гуна нақша? аз ҳамада нақшаи ма чунин нақшаро беақлона ҳисоб мекунам. барои чӣ хотир ки нақшаи дар раҳи ростае ки ҳама метавона иро угадат кунад, бале ҳози шумо ҳам угадат кардагиен. дастгир кардани ғоратгаро ҳангоми супоридани маблағ. аз чӣ хотир мегӯм ки ин беақлона кора? аз хотири оне ки ира ҳама медонад. дар бораи нақша ҳама ки донист, ин нақшаи зур ҳисоб намешавад. тамошобино медонад, ман медонам, ФБР ҳам медонад, ғоратгаро чӣ ба ки фикра накунанд. чӣ гуна ки гуфтем, дар нома навишта шудагӣ буд дастурамал барои расонидани маблағ. дар ҷо гуфта шудагӣ буд ки маблағ расонида шавад бояд тавассути чархбол ва дар ӯ як ронанда бояд бошад. ронандаи чархбол ҳам ронанда мешавад? Нет. вертолёт пилот дорад? ба тоҷикӣ бигем чӣ? чархбол хай вертолёт, фаҳмидем? ронандаи пилот ва чӣ? пилота чӣ? ин амара мегӯяд тоҷикӣ гап зад. ден чӣ хел қинай? пилоти чархбол баромад. Ну, в этой ситуации мы просто это самое, мы уже здесь наши полномочия все окончены. хоб бояд чикор кунанд? Не, ҳамаш якҷо гуфтагӣ набуд. ғоратгароам беақл набуданд. яъне ки чархбор бо як ронанда бояд ки ба лектаха меомад, баъд аз уҷа мегирифт дигар дастурамала барои давоми кор. барои чӣ хотир чунин дастурамалҳои канда дода мешавад, то ки ФБР нақша кашида натонад. баъдан ӯро меган аз уҷа ки дар ҷангал пула бояд партоя аз вертолёт. дар ҳамон ҷое ки як шахс интизораша бо чароғи маякӣ, як чароғ гирён мешавад инҷа, мувофиқи ҳамун свети чароғ бояд пула партоя. агар ки ҳамаш хуб бигзара, 6 дастурамал супорида мешавад аз тарафи ғоратгаро ба ФБР барои бехатар аз як ҷо ба як ҷо гузаронидани маводи тарканда. лекин дар инҷа як мушкилӣ буд ки ҳоло шуморо ханда мегирад. ФБР $3 миллион нақд надошт. иран тасаввур кунем бародаро ки 3 миллиони ӯ вақта ин вақт чанд миллион мешавад? тақрибан 200-300 ҳазораш 1 миллион мешид. ва албатта ки як кас дар инҷа аниқ дошт, шумо ира медонед, дуруст фикр кардем. харви хиди казино. лекин ба ким кадом сабабҳои номаълум ӯ намехоҳад ки пула бутия. ба он нигоҳ накарда ки маводи тарканда дохили казинои ҳамуа. ФБР чанд қадар пуле ки дора қатъӣ мекунад бо коғаз. яъне ки дар як пачка кам миқдори пул буд, мондагиёш боша коғаз. ва ин хеле ҳам кори хатарнок аст, не ки рисковат мекунанд. ними шаб вертолёт равона мешавад ба фурудгоҳ. дар уҷа занги телефонӣ мешавад. чӣ гунае ки гуфта шудагӣ буд, аз уҷа координати нав метиҳанша, дар куҷо бояд ки пула партоя. ФБР нақшаи хича дошт ки аз талаботи ғоратгаро фарқ дошт. чӣ гунае ки ғоратгаро талаб кардагӣ буданд ки бояд як ронанда бошад дар чархбол, ФБР 2 ронанда мешунад. дар пушти курсии шофёр агенти дуюми ФБР хоб буд. нақша чунин буд ки ҳангоми хомӯш шудани чароғи чархбол ӯ бояд ки мепарид. баъдан пинҳон мешид дар дуруни алафо ё ин ки ягон шоху навдаи дарахт дастгир мекард ғоратгара. олӣ ба назар мераса, намегуфтум ман чунин нақшара. беақлтарин ғоратгар бояд ки одаме дошта боша ки пешгинаша нигоҳ кунам. мисол мегирем, агар ҳамун одами мондагӣ бошанд ки света мемонад дар уҷа, дар умум мешид ки ӯ свете ки нишон метиҳад вертолёта бе одам мониш, ҳатто агар одамам боша, бо аз пушти ӯ дуртар бояд одами дига монӣ ки ин одама нигоҳ кунам. аз шахсе ки пушти ин мерава, ин одам ӯро бина. тамом. барои ҳам хотир нақшаи ФБР ма беақлона меҳисобам. лекин ҳамаи нақшаҳо як тараф беста, бо як мушкили дигар дар инҷа оне буд ки мувофиқи ҳамун координатое ки ба ронандаи чархбол дода шудагӣ буд, ӯ равона мешавад ба ҷои муайян шуда, лекин ягон хел маяк намебинад. соатҳо дар уҷа чарх мезана, ҳангоме ки сӯзишвориш ба тамом шудан мераса, бармегарда ба фурудгоҳ.
гап дар сари он меравад ки ҳангоме ки якум бор чархбол дар фурудгоҳ ҳозир шид, шахсе ки ба телефон ҷора гуфта ки шаяд ҷое ки бояд пула партоян, хато карда дигар ҷора дода. Бале, ин хатогӣ хеле ҳам калон ай, лекин ба зарари кию ба фоидае ки агар ки ба зарари ФБР бигем, бале метонем, лекин ба зарари ғоратгаро гуфта наметонем. Барои чӣ хотир ки агар ки ҷора дуруст ҳам мегуфт, пулаво ба даст намеовардан. Чӣ гунае ки шумо медонен, ба даст меовардану 3 миллион не. дар ин ҳолат мақомот дигар интихоб надошт ба ғайр аз хомӯш кардани маводи тарканда. Ва ҳамчунин дар нома гуфта шудаги буд дар рӯйхати талабото ки хабарнигоро бояд дарак наёванд аз ин кор, вагарна маводи тарканда хомӯш карда намешавад. Ва ҳамчунин як саволи дигаре ба миён меояд ки оло шумо метонем бигӯем ки ФБР агар надошта бошад 3 миллиона, давлат бояд метонист ки аз буҷет мақсад бигирад ягон кори дигар. Ба ғайр аз оне ки хабарнигоро дарак наёванд, гуфта шудаги буд ки одамо аз мақомотҳои баланди давлатӣ ӯам бояд дарак наёванд аз ин кор. Акнун мувофиқи талаботи онишон ки хабарнигоро бояд дарак наёванд. Тасаввур кунед ки чӣ гуна хабарнигор дарак намеёвад ки тамоми района маҳкам мекунанд, одамоша аз уҷа меброра ФБР, чунки ФБР медонист ки дар дохил маводи тарканда. Агар тасаввур кунед чӣ фикр мекунанд хабарнигоро дар ин ҳолате ки агар ФБР нагуфта бошашонам ҳам, но дидестиян ки тамоми одаморо аз уҷа баровардестиян, района маҳкам кардестиян, шумо кадрои реалнира мебинед. яъне ки ҳамаи кор сабаби оне мешавад ки баръакс аз дигар районҳо ҳама ҷамъ мешавад ба инҷа барои тамошо кардан ки чӣ гуна казиноро метарконанд ва ҳатто одамо бизнеси нав мекушоянд бо фурӯхтани чунин футболкаҳо. Мара таркондан дар Харвес. Нигоҳ кунед расмоша. Ва дигар казиноҳо ставка мемонанд дар бораи кафидани Харвес. Ай блин, тасаввур кунед шумо дар як ҷо чӣ гапа, дар як ҷо дигар чӣ гап. Дигар казиноҳо дар ин бизнес мекунанд. Ставка мемонанд ки кай мекафад. Яъне ки як ҷашни умумӣ буд ҳамада. Ҳама аз ин кор фоидаи худшат интизор буд. ҳангоме ки ино интизор будан вақти муайяни таркидана, шумо боша чоятона абнавид кунед, каме истироҳат кунед, ма як числаи аниқша мегумтон. Яъне ки як числаи аниқ барои шумо, барои бинандаҳо, и пеш аз соли нав мо 250,000 рубла байни шумо тақсим мекунем. Мо яъне ки ма ва канали Салом Тиҷӣ. Чӣ гунае ки шумо медонед, ма ва Салом Тиҷӣ дорем вип каналҳо, яъне ки каналҳои закритӣ ки ворид шудан ба ин каналҳо пулакиай. Бале, як бародар пурсид дар видеои пешина ки пас барои чӣ каналҳои шумо пулакиай? Бале бародаро, каналҳо пулакиай махсус барномаҳое доранд ки дар ӯ каналҳо на реклама мешавад, на ягон кас спонсироват намекунад чунин барномаҳоро. ва аз ҳамин хотир каналҳо пулакиай. Ба он нигоҳ накарда ки ин розыгриш 250,000 дар уҷа ҳастай нестай, ин канал худаш пулакиай. Розыгриш бо одамое мегзара ки дар ин канал обунаанд. Туда шарт нестай ки ту бидрои ӯ канал обуна шавӣ. Яъне ки шахсое ки пардохти моҳона мекунанд, ӯ пардохти моҳона барои тамошо кардани видеоҳо мекунанд, на ин ки ғолиб шидан дар бозӣ. Обуначиҳои канал метавонанд ки иштирок накунанд дар бозӣ. Фаҳмидӣ? Нафаҳмида бошӣ, ҳеҷ проблемае ту. Яъне ки 250,000 рубла мо байни обуначиҳои ана ҳамаи ҳарда каналҳо тақсим мекунем ки шоҳҷоизаш ястай зиёрати хонаи Аллоҳ, ки мо бо ин кор вобаста кардагем ширкати Парвоз Авиара. ин бародар расходи шахси ғолибшудара ба кала мегира аз аввал то охира. ва шахсе боши ки ту мумкин нахоҳӣ рафтан ба хонаи Аллоҳ, ту метавонӣ роҳата фурӯшӣ. А дигар маблағҳоро мо чӣ гуна разиград мекунем? Обуначиҳои худи ҳамин каналҳо медонанд. Яъне ки ин бозӣ дар дохили обуначиҳои ана ҳамин каналҳо мегзарад. Аз шуморо боша бинандаҳои YouTube канала ман дар ин бора хабар додистам. Агар хоҳиш дошта бошен, метавонем ки дароен барои пардохти моҳонаи шумо барои худи контентҳои, на ин ки барои бозӣ. Хостен иштирок мекунед, нахостен ҳичи. Ссилкаи ҳарда каналҳо дар якум комментария маҳкамае. яъне ки давом метавем чӣ гунае ки медонен, ҳамада қизиқ буд чӣ гап мешавад. Албатта ба ғайр аз мутахассисое ки оид ба моддаи таркандаанд. Ӯҳо намедонистанд ки чӣ кор кунанд. Ин маводи тарканда ба дигарро монанд набуд. Чӣ гунае ки шумо медонед, мақсад симу пим даромада савза бубур сархабр даиҷа ихелӣ набуд. Ва ҳатто ӯҳо метарсиданд ки мавода биҷанбонанд, чунки хеле ҳам хатарнокай. Дар дастурамал гуфтагӣ буд. Арискавад дар иҷа як борай. Агар бовар накунӣ бигӯӣ хай дурӯғ мегам биҷанбонӣ кафа чӣ? Дар ин ҳолат байни ҳамон қадар одамое ки ба қизиқ ҳолати тамошо доштанд, як одами солимтар пайдо мешавад. Леонард Волфсон. ӯ як фикре меояд ки дар аввал
بی‌عقلانه به نظر می‌رسید. یعنی که حالا گوش کنین چی ایده میگه، بعدا شما خودتون خلاصه بروین بی‌عقلانه یکنی. یعنی که مواد ترکنده مغز داره بگه میشوه. یعنی که مغز چی؟ مخصوص اسبابی داره در درونش که همه دیگر عضوهای مواد با او پیوسته. اگر که همه علاقه بین مغز مواد ترکنده و دیگر تجهیزات‌های او قطع شود، تکده نمیترکه. و چگونه باید که را قطع کنی؟ شما میدونید که مواد ترکنده را کشودن ممکن است و جموندن ممکن است. ایده در آن بود که همه مغز مواد با یک مواد خردتر بکفونی، چون که علاقه او با دیگر قسم‌هاش قطع شود. Да что ты, черт побери, такое несешь? بله، بی‌عقلانه ایده یعنی که. Да, а кто ж? Конечно, конечно. با خاطر اونه که دیگر ایده نبود، ایرا قبول میکنن و میکفونن. در اول یک ترکیش خرد با وجود میاد. ما میدونیم که ترکیش همو بود که وقت چون کردن، چون که مغزی مواد بترکنن. بعدی ترکیش خردکک ترکیش دیگرش سر می شود. یعنی که در نتیجه این ترکیش تمامی آرایشات‌های بینو میافته، لیکن بغیر از این چقری خیلی هم کلان در خدی بینو و در پدوال بود. یعنی کرکس خدی بینو میسته، لیکن از تک توتورش کف میکنن. جالبیش در اینجا آن هسته که اکو یاد بیارن که خروی روزی نشید که 3 میلیون دلار با غارتگرو بتیه. اکو میدونین که در نتیجه این چند قدر آسیب میبینه بعد ترکیش مواد؟ Нет. 18 میلیون دلار. 18 میلیون دلار با سومی او وقته ایشان با فراموش نکنید. لیکن در اینجا او یک پلوس داشت. چی؟ سغورته ای از خود یورا میپوشونه. ما فکر میکنیم که اول او به خاطر همین سغورته یگان کاسته تیار نبود سومبوتا، چون که اگر مواد بترکم سغورته او را میپوشونه. یعنی که بعدی کازینو با برقرار میشه و دوام میتیه کارش. اکنون در اینجا فکر میکنی که همش تمام شد. نه، وقتی که اگنتای فبر در درون این دهشت بودن، زنگی نو میشوه از غارتگرو و او طلباتی نو داشتن. سوال میتیخته چه خیلی پول برای چی؟ پول حلقه مواد ترکی اینقدر خراجات آوردن در کازینو، چه خیلی پول بو. جالبیش در همینجا سر میشود. لایک موندن برای این فراموش نکنین. البته در نتیجه این باخت شان و شرف فبر مثلی شان و شرف لانگولی در زمین میزنه. Турси که مای خدم نیستی. و او خیلی هم غضبی بودن و گمانبرم داشتن. بله، قسم اساسی دریافت کردن جنایتکار ای داشتنی گمانبره و گمانبر اساسیشون ای بود خروی گروس. همو اساسگذاری کازینو چخیل صاحب شه. ایده خیلی هم خوبه برای جنایتکار را یافتن. صاحب کازینو را محکم میکنی تمام. خب اگر که ما بگیم اساسگذار کازینو را گناهکار کنیم، خیلی در این دولت ها گناهکار کردن نمیشه را برای اون خاطری که قمارخانه ساخته. قمارخانه مثال قانونیه، لیکن چی در کار اساسگذار خودی کازینو ده کفاندنی کازینوی خودش. لیکن در اینجا یک تن نبود. معلوم کرده میشه که یک چند قدر پیش از ترکیش خروی مراجعت میکنه با کمیسیای بازی های نیوادا برای اجازه کلان کردن بیزنسش، لیکن کمیسیا رد میکنه او را برای کار. اکنون بعد یک هفته ترکیش کمیسیا با او اجازت میتیه برای کلان کردن بیزنس. بله، خیلی کازینو را ترک کردن. او در کاری که از نو برقرار کنه. در نتیجه ای برقرار کردن میتونه که کلانترش کنه و مهمش اونی هسته که مبلغ ایرا پرداخت میکنه سغورته. در نتیجه فکر کنی این کار همش نه به ضرر خروی شید، با فایده او. موتیف هست، مقصد هست، سبب هست، فایده است که چنین کار را بکنی. نقشه خیلی هم عالی، لیکن نه، در نتیجه همه ای گمانبر اساسی میشه خروی. او را برای بازپرسی دعوت میکنه، حتی در پلیگراف یعنی که دتکتور الژی میشنوننش. تجهیزاتی که دروغ گفتن و دام قپام در برنامه پیشینه گپ زدیم در باره همین مقصد. خودی در باره خودی تجهیزات گپ زدم که چگونه کار میکنه. بعضی معلم‌ها پیدا شدن که نویسوندن که ایرا دتکتور الژی میگن. نمیدونم که چه خیلی کو فکر کرده باشه که من در باره چگونه کار کردنش گپ زدم و نامش نمیدونم. یعنی که در نتیجه تمام همه تحقیقات فبر به خلاصه میاد که او گناهکار نیست. اکنون باید که مقامات با اولی کار بگردن. فبر باید تحقیقات ادامه میداد و خیلی هم تیز باید کار کنیم، چون که خطر کلان در اینجا. خطر کلانی درباره آن بود که گمانبر اگر نباشه هم میدونستن که خطر هست و خطر خیلی هم سخته، به خاطر آنه که آدمایی که در این کار دست دارن مبلغ دارن. برای تصور کردن
дар маводи таркандашон ним тонн тротил буд, ним тонн, яъне ки 500 кило. Ва хатар дар он медиданд ки бале талаб карданд маблағ, лекин мумкин аст ки дар ягон ҷои дига бомонанд маводи тарканда. дар давоми ҳафта ФБР зиёда аз 500 одамеро ки ягон хел метавониста бошанд монандӣ дошта бошанд, яъне ки ба гумони ӯ бозпурсӣ мегзаронанд ва ҳамчунин эълон мекунанд $200,000 ки ба пули ивақта тақрибан $1 миллион мешавад барои маълумот дар бораи ин шахсҳо. натиҷаи ин кор хеле ҳам бад буд. эълон кардан мукофот барои маълумот $200,000 ин сабаб мешавад ки кор пеш нарава, ақиб бизанад. Чӣ хел одамо ба хотири ин пула ба даст овардан занг мезаданд, ҳавои гап мезаданд ба умеде ки яке тасодуф гапошон туғрӣ мегираву соҳиби исм мешаванд. баъди як ҳафтаи таҳқиқот бои зангҳо ФБР метавонад як чизи гиёварки каме кӯмак карда метавонад. соҳиби меҳмонхонае ки дар наздикии ин бино қарор дошт мегӯяд ки ду мард дар як мошини сафед ба меҳмонхонаи ӯ тақрибан пеш аз ҳамон вақти таркиш омадагианд. баъдан ФБР муайян мекунад шахсиятҳои ин одаморо муайян карда метавонанд номи ҷон перҷи хурдира калонира, ҷон перҷи калонира. чӣ қадар ки дар бораи шахсият кофтшур мекарданд, ҳамин қадар ӯ гумонбари сахттар мешид. барои ФБР таваллуд мешавад дар Венгрия. падари ӯ майнуш буд, ӯро мепартояд барои ба воя расонидан ба бибиш. дар синни 15-солагиш ӯ аз хона мегреза дар Бухарест ҳамчун қассоб кор мекунад. дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон ки Венгрия аз тарафи Германия меҷангид, ӯ ронандаи ҳавопаймо буд ва 13 самолёти Советскии Союза мезанад. иштирокчии ҷанг аз тарафи душмане ки леки гап дар ин ки далели аниқ надорад, яъне ки ин гапҳоро худаш ба кӯдакон нақл мекарда. вақте ки Советскии Союз ғалаба мекунад дар болои Венгрия, ӯро дастгир мекунад партияи коммунистӣ барои шпионӣ аз номи Амрико ва равон карда мешавад ба Сибир. баъди 8 соли азоб ӯро озод мекунанд. баъдан равона мешавад ба як баре ки шинос мешавад бо як зане ки дар он бар кор мекарда, шавҳари ӯ, ва намедонам ба кадом сабабе ки ин зан розӣ мешавад. ба чӣ розӣ мешавад? хай фикри кардаги шумо хай мешавад, хелешам аниқтарш розӣ мешавад то ки ба ӯ ба шавҳар барояд. соли 1956 вақте ки советские войска бо ворид мешавад ба Венгрия, ҷон бо ҳамроҳи ҳамсараш ба Амрико фирор мекунанд бо як чанд капек дар ҷайбшон. лекин баъди 15 сол ҷон миллионер мешавад. зур, яъне ки ин шахс заводи вино, ресторан ва ҳатто ҳавопаймо дошт ки ба кор мерафт. чихе намешавад ба мошин бирад. вақте ки шаҳодатномаи ронандагиша мегиранд гаё, ба ҳавопаймо меравад. тенҷа ҳамсари ресторан дошт ки дар оҷа кор мекард, худи ҷон боша ҳамеша ӯро гумон мекард ба корҳои на он қадар хуб. дар рафти муноқиша мезадаш ки дар натиҷа ҳамсараш ба як хонае ки дар болои чарх ҳастай, шумо дар рӯи экран мебинед, мекӯча ба ҳавлии пушти хона, яъне ки алоҳида аз шавҳар зиндагӣ мекард. аввал шумо савол метавонед ки чӣ дар корае дар ҳавлии пушти хона намешавад ки тамоман ҷудо шавад? намехост бо шавҳар зиндагӣ кунад, лекин мехост ки кӯдакоша нигоҳубин кунад. лекин каме пас, на он қадар дуртар аз ин ҳавлӣ ҷасади ӯро дарёфт мекунанд. мақомот марги ӯро ҳамчун худкушӣ эълон мекунанд ва сабабша омехта кардани нӯшокиҳои спиртӣ бо як маҳлули дигаре ки одама мекушад. лекин дар ин ҳолат каме дигаргун буд асли воқеа. гап дар сари онае ки ҳамсари ӯ, яъне ки занаш арақ менӯшид. дар бадани ӯ боша дарёфт мекунанд виски. хачи яке форидаиша дар охири ҳаёташ виски қати чакиштай. не бародаро, ира меган не састиковка. дар ин вақт Бирҷес бозингари хеле ҳам фаъоли ҳамин казино мешавад. коргарои казино ӯро меҳмони хеле ҳам қадрдон меҳисобиданд ва ҳамчунин наздик мешавад бо худи асосгузори казино. баъди гузарондани 3 рӯз бо ӯ дар кӯҳу пушта дар истироҳат. баъди марги зану шинос мешавад ва хонадор мешавад бо як коргари ресторани занаш, як духтари 18-сола қати. баъди бо як пешхизмати 40-солае ки 4 кӯдак дошт. ягон хеле фокусира хит карда намешавад. то 18-сола, то 40-солаи 4 кӯдакдор, як калима қати бигем девона. чӣ гуна ки шумо медонед, ҳама бойгариҳое ки то ин вақта доштанд, чи аз ҳамсараш, чи аз худаш, ягонташ намемонад. ҳамаша мефурӯша, ҳамаро расход мекунад. лекин як роҳи дига буд. пардохти суғуртавӣ. ин пардохти суғуртавӣ аз куҷо пайдо мешавад? дар натиҷаи сӯхтори ресторан. молодес.
یعنی که پرداخت سوغورتاوی $300,000 میشید با حساب حاضره $1 میلیون بگیم. چگونه که شما میدونین در کازینو اگر که یگان خیل مخالفت نکنی برای آسان بریدن نمیشود. در کازینو برد میکنه تنها صاحب کازینو. الکی در نتیجه به دست آوردن این پول ها میتونی که بگی حیات نو آغاز میکنی، لیکن حیات نو او میخواست که با کازینو آغاز کنم. در نتیجه همه را بای میته، همش به همین درجه رفته میرسه که در حجره رقم 1017 حجره دوست داشته او صاحب کازینو دیگر راهش نمیتیه. یعنی که در همین وقت جان میفهمه که او خیلی هم کم بغل شده. اکنون سوال در شما میشود که برای چی ما درباره یک آدمی که گمانبارش کردن فبر ما اینقدر پورا گپ زده استیم؟ برای که شما فهمین که ایرا میشود گمانبار حساب کنیم. حالا باشه که از این سپس درباره دریافت کردن جنایتکار رو گپ میزنیم. لایک موندن هم فراموش کردگی نباشی. هر یک جنایت ده باید که موتیو باشه. این آدمی بود که داشت این موتیو برای کفوندنی کازینو. چگونه ای که الکی شما این شخص هم میشناسین میدونین که با اون نگاه نکرده که یک قصاب کار کردگی سر و کار داره با موادهای ترکنده، میفهمه این چیزا را. از چی؟ از تاریخ گذشتهش در جنگ. لیکن مشکلی اساسی فبر و قسمی دوست داشته ما اون هسته که او میدونستن که همه گناهگاره، لیکن یگان خیلی دلیل نداشتن. برای چه خاطر قسمی دوست داشته ما؟ برای اون خاطری که هنگام دلیل نداشتن باید دلیل دریافت کنی. جستجوش قسمی جالبه برای ما. بعدا فبر به خانه او روانه میشود برای پرسیدن درباره ماشین. در جواب میگه که این ماشین با پسرش جانی دادگیه. بله جان نام داشت خودش و پسرش هم جانی، یعنی که جانی کلونی، جانی خوردی. وقتی که فبر به خانه جانی میآیند در وقت ماشین دیگر نبود، وجود نداشت. در اینجا معلوم میشود که تصادفاً اون ماشین فروخته. تصادفاً بله تصادفاً خیلی تصادف. وقتی که مقامات از او سوال میپرسید او حرکت میکرد که گپ نزنه، لیکن نه اونقدر سخت حرکت کردگی بوده. انیخترش پیش از این حالاتو چگونه ای که من همیشه میگم گناهگار در بسنده که سخن بگه تو که گناهی او را آشکار کنی و همین خطاگی را جانی هم میکنه. کمتر پیش از همه ای کارو جان خچه تعریف میکنه دوست دخترش که او با پدرش نقشه دارن که کازینو را بکفونن. Да что ты, черт побери, такое несешь? بیاقلانه کار. وقتی که رابطهشون با این دختر به انجام میرسه چیکارش میکنه؟ نه نمیکششه. میگرده همه خیل. اونی که نقشه را گفتگی باید دختری که رابطهشون قطع دیگه آرام میگرده. البته که دختر دوست پسری نو میگیره و این کارا با اون نقل میکنه. خیلی چی؟ چه خیلی چی؟ بعدا وقتی که کار رخ میته در اصلا اون میبینه که اوه این قدر مکافات پولی پیشنهاد کردیسن برای کار، بگم پول کار کنم. همین خیلی میکنه زنگ میزنه با پلیس. پلیس الکی 100% میدونست بعد این معلومات را فهمیدن که اویله همه جان برجسوان دست داشتگی در این کار، لیکن با میگم که دلیل نبود. هیچ وقت دلیل حساب نمیشه سخن یک شخص اگر که بگه که همین آدم همین کار کرده، این دلیل نیست. در نتیجه اگنتای فبر به خلاصه میآیند که شبانه روزی او را بپویند. حتی حاجتخانه رفتنشون از نظر فبر دور نبود. چی در کار او را پویدن بعدی کار انجام یافتن در اینجا کارایی میشود که میتونی بعدا را علاقه بندی کنی به جنایت. لیکن متاسفانه 2 هفته دوام مییابد این پویدن. اگنتا میفهمن که یگان رزولتات نداره نقشه را عوض کردن نکن. او میگذارن با ریسک، یعنی که 2 پسر جان دستگیر میکنن با نام جان، هر دو هم جان بود ها. بله اویله جانو، پدرشون جانی کلونی، پسرشون جانی خوردی با جانی با خورترگی خیلی دیگر. برای چه خودی دستگیر کردن او ریسک بود، یعنی که موافق قانون شخصی که گناهش دلیل ندارد تا حق نداری او را دستگیر کنی، با وجودی آنه که تا اگر پلیس باشی و 100% بدونی که امو گناهگارند تا دلیل نداری تا حق نداری او را دستگیر کنی، لیکن ریسکوات میکنن و او را دستگیر میکنن. بعدا او را در حجره های علاهیده بازپرسی میکنن. برادرها خیلی هم قوی بدن در بازپرسی، یگان معلومات نمیتیه، ساعتهای دراز او را بازپرسی میگذرونن. بعد ریسک یکمی که اگنتا او را دستگیر کردگن ریسک دیم ده میگذرن. برادر را فریب بکرن که پدرشون الکی مدتی خیلی هم دراز شد که او را فروختگیه، همش نقل کردگیه. بله پسرها فکر میکردن که ممکنه که اگنتا
блеф кардесиян, яъне ки қапқон мондесиян мода. лекин гап дар чие ки аз чӣ мешавад ки агар агентҳо рост гуфтеса бошанд, барои хотир намехостанд рисковат кунанд. Агар ки дар аслам падаршон ёро фурӯхтагӣ мебуд, ино рад кардан мегирифтанд, муҷозот нисбати ё сахттар мешид. Чӣ бояд кунӣ? Бале, ҳолати хеле ҳам хина, шумо ҳам худтон ҳис мекунед дар ҷои ҳамино. Ва ин чанга ки агентҳора писаро мехӯранд. Дар асл падаршон ёро нафурӯхта буд. Ва ё боша ба розӣ шидан падаршон мефурӯшанд. Бигем мешавад ки дар натиҷа худшон мефурӯшанд. Яъне ки ҳама корро во нақл мекунанд аз нақша кашиданшон ба оне ки чӣ гуна хатогӣ карданд ки пула гирифта натонистанд. Чӣ гунае ки шумо медонен адреса суроғара хато гуфтагӣ буданд. Ай кора ҳеҷ кас намедонист бе ғарз аз худи ҷинояткоро. Ҳама ёро нақл мекунанд. Баъди чӣ суд оғоз мешавад нисбати Ҷони Калонӣ ки ҷони хурдиёро ба хотири маълумот додан меган ки шумо метавонед озод монед. Чӣ гуна суд оғоз мешавад маълум буд ки ӯ бой метаҳад. Барои чӣ хотир ки мехоҳад худша ҳифз кунад, сафедкунанда намегирам. Ва ҳамчунин сафедкунанда дар ин роли калон мебозид. Агар ки писарош ҳам сафедкунанда медоштанд, агентҳо ӯро фреб кардан наметонистанд. Ва дар натиҷа бале шумо метавонед ҳайрон шед, лекин агар ки сафедкунанда медоштанд, ӯ метавонистанд ки вобше ба ҷавобгарӣ кашида нашаванд. Чӣ гунае ки шумо медонед, агентҳо ягон хел далел надоштанд. Ё ҳамин гапи қоил шидани худшон агар намебуд, ӯро нагор намекарданд. Ба хотир оне ки Ҷони Калонӣ ҳам сафедкунанда намегира, дар суд бой метиҳад. Яъне тактикаи бурд кардани ӯ дар суд чӣ буд ки чизе ки меган шаҳр рад мекард. И басанда нест барои бурд кардан. 20 октябри соли 1982 Ҷони Калониро як умра ҳабс мекунанд. бе имконияти озод шудан пеш аз муҳлат. 14 сол ҳаёти худро дар маъбаз мегзаронад ва дар ҳамуҷа мемирад. Писарош боша чӣ гунае ки шумо медонен, аз маъбаз озод мешаванд. Аниқтараш умуман маъбаз намераванд. Яъне ки договор ҳамехе буд бо мақомот ки падаршон намефурӯшанд, нисбати ӯ делаи ҷиноӣ оғоз кардан намешавад. Ва аз ҳамада ҷои муҳими ҷои намхели руғаниша дар охир мегӯм. Яъне ки писараш калон мешавад, ина ҳамин одамай ва дар бораи ҳамин ҳодиса мемуар менависад ва мега ки харви асосгузори казино дар бораи нақшаи падари ӯ аз аввал медонист. И барои мо ҳайронӣ нест, чӣ гунае ки шумо медонен, Ҷони Калонӣ рафиқи хеле ҳам сахт буд бо ӯ, чандин рӯзо дар кӯҳ гузарондагиянд ва маҳз ана ҳамин далел сабаб мешавад ки мои ғората чунин ном бигузорем. Ғората бераҳмаш. Фикр рафтатона бардод дар комментария бинависен, лайк мондана барои дастгирӣ кардани барномаҳо фаромӯш накунед, чунки шумо медонед ки барномаеро ки хуб дастгириш накунам, ман хатш мезанам. Ман дар барномаи нав мондан душвор нест, чунки ман дар ин ҷода профессионалам ва шумо ҳам метавонед ки профессионал шен бо курси ман барои блогеро. Аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалира ман тамоми маълумоте ки аз соли 2017 то ин ҷониб дар таҷрибаи худам аз худ кардагим, дар як курс ҷойгир кардагим ки шумо метавонед бо ин подсказка ворид шуда дастрасӣ ба курс дошта блогер шавен ва бихирем бигарден. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.